салом, бародарони азиз, бо шумо ҳастам мисли ҳар вақта дилҷӯи хатлон. имрӯза видео дар бораи чӣ тавр дар компютер метавонем папкаро беном сохранӣ кунем ба шумо нишон медиҳем. Сараввал тугмаи рости муширо як бор зер мекунем ва аз ин ҷо ба банди саздати ворид мешавем ва аз банди саздати интихоб мекунем папку. Як бор зер мекунем, ҳаминҷа нови папка мешавад. вақте ки мехоҳем ҳамира беном сохранӣ кунем, яъне нови папка мебарад, аввал нови папкаро удалит мекунем ва интерро зер мекунем. бинед боз нови папка сохранӣ мешавад. яъне ки чӣ тавр инро бояд беном сохранӣ кунем. хуб, як бори дигар мушро бар болояш бурда тугмаи тарафи дасти ростро зер мекунем ва аз поён банди преиновада мебарем ва як бор зер мекунем ва бинед ҳамира вақте ки нест мекунем, аз клавиатура тугмаи Altро зер карда аз тарафи дасти рост аз тугмаҳои рақамӣ 255 Altро зер карда сар дода 255 мезанем ва Enterро зер мекунем. бинед бародарони азиз, папка беном сохранид мешавад ва мехоҳем ки дар ҳамин яъне рабочий стол ягон кас ҳамин папкаи моро наёбад. хуб, болои папкада рафта як бор зер мекунем свойства ва аз ин ҷо ворид мешавем ба настройка ва аз настройка сменить значок зер мекунем. дар ин ҷо значокҳо бисёранд, яъне ки мехоҳем ки дар экран ноаён бошад. ана ҳамин ҷое ки холигӣ аст, як бор зер мекунем. окей. хуб, бародарон, ина папкаи мо дар ана ҳамин ҷо аст. метавонем мисол дар ана ҳамин ҷо ҷойгир кунем ва чизе ки мехоҳем дар дохилиш партоем ва ҳеҷ кас ора натавонад дида. мисол инамеро мепартоем. бинед бародаро, танҳо худамон медонем ки дар ҳамин ҷо папка аст. дигар касе наметавонад ки фикр кунад ки дар ҳамин ҷо папка аст. метавонем ана мехел бисозем. хуб, бародарони азиз, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, подписатсия кунед дар канал. боқӣ дар амони худо бошед.